тамошобинони гиромӣ, дар талошҳои доим амалкунандаи шуъбаи санъати тасвирӣ ва амалии муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ, офаридаҳои рассомони барҷастаи халқи тоҷик ба маърази тамошо гузошта шуданд, ки дар жанрҳои гуногун асар офариданд. Хошмуҳаммадов Маҷид Раҳимович аз ҷумлаи рассомоне мебошад, ки асосгузори мактаби рассомӣ дар Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, осори ӯ дар толорҳои доим амалкунандаи шуъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ ба маърази тамошо гузошта шудаанд. Рассом дар жанрҳои гуногун асарҳо эҷод намудааст, аз ҷумла дар жанри натюрморт, манзаранигорӣ ва чеҳранигорӣ. Яке аз асари офаридаи рассом Тавлиди Суруд рӯдакӣ ном дошта, соли 1958 дар жанри чеҳранигорӣ офарида шудааст. Дар мусаввара Абу Абдуллои Рӯдакӣ асосгузори адабиёти форсу тоҷик тасвир ёфтааст. Вай дар дастсози мусиқӣ инъикос ёфтааст, ки аз меҳру муҳаббати ӯ нисбати мусиқинавозӣ дарак медиҳад. Рассом дар пасманзара кӯҳҳои зеборо таҷассум намудааст. Тамошобинони азиз, агар шумо мехоҳед оиди ин мусаввара ва дигар осори рассомон маълумоти бештаре дошта бошед, пас марҳабо ба осорхонаи миллӣ.